Салому алейкум. Дар магазини Realfon патоки нави телефонҳо омад. Телефонҳо 6990 рубл сар шудагӣ то мақсад iPhone 15 Pro Max. Пеши видео тамошо кардан дар видео якта лайк мемонед, зангвачаро пахш мекунем ва подписатсия мекунем. Рафтем. Так, дар магазини Realfon телефонҳои Infinix, телефонҳои буҷетни омадага, телефони Infinix Smart 8 ва телефони Infinix Smart 8 Plus. Плюс я бе плюс чи фарқият дорад ки плюсш просто батарейкаш 6000 мачай ва бе плюс боша батарейкаш 5000 мачай. Телефонҳо бошанд 8000 ва 8500 рубл мешаванд. Байни Infinix да моделҳои ҳама телефонҳои арзон. Ва телефони дигари бошад телефони Infinix Note CI ки дар ин комплектатсияш 33 ватта бистрия зарядка 8+8 ба зидди паҳношудага мешавад ва калонкаш боша JBL мехона. Телефони дигари бошад телефони як сол пеш бромадагӣ телефони Redmi Note 12S. Ин памяти 6 ба 128 ва 8 ба 156 мешавад. Дар ин комплектаташон ҳама чиз доранд. Просто меган истифода мекунед. Телефони Redmi Note 13 Pro Plus хат дар борааш ира маълумот худтон дорен. Дар видеои гузашта дар борааш обзорҳои бисёр кардагӣ метавонед худтон бо тамошо кунед. Дуруни обда кор мекунад. Сами главни. Ва телефони дигари бошад телефони Note 13. Телефонҳои баъд телефонҳои Tecno да телефонҳои Tecno 20S, Tecno Spark 20, Tecno Spark Go 2024, памяти 4 ба 128 ва 3 ба 64 ба 64 омадагиянд. Телефонҳо сразу нақша мегум 7500 рубл сар мешаванд. Дар ин комплектаташон тамоми чиз доранд. Буҷет ниай, дар пленка, стекло, чехол, кабел, скрипка, любой чиз дора просто мегири истифода мекунӣ. Ва телефони нав бошад телефони P55 ва телефони Realme S61. Пеш вақт буд S51 10000 рубл буд ва ин боша 6 ба 128 нақша магазини мо 10500 рубл аст. И хубиш дар чия ки дизайнаш чотки буда, дизайнаш баш буда нишон метиҳам. Мана дизайни Realme S61 90 Гц экранаш кор мекуна, IP54 защитни доштааст ва ин боша NFC поддержка мекуна. Телефон боша 5000 мАч батарейка дорад, дизайнаш худтон бинену ва баҳо чен. Телефон мешавад 6 ба 128 ва 8 ба 156 мешавад. Камераш 50 мегапиксел. Дар ин комплектатсияш тамоми чиз дора. Просто мегирен истифода мекунед. Ягон чиз дополнительни харидантон шарт нест. Телефони буҷетни дар байни моделҳои Tecno боша телефони нав омадаги Tecno Pop Half. ин номаш мехебе Pop Half. Телефон памятиш 64 гига мешавад. Мана дизайнаш худтон бинед, свети сиёҳ ва свети кабучи омадагиай. Ва бинед ки телефон худаш чӣ хел кор мекуна. Нархша сразу мегум 6990 рубл. Дар 6990 рубл бовар ки меарза. Мана ай нархша зиёд меарза. Экран плавни экран кор мекуна. Худтон бинед телефони беҳтарина. Телефони беҳтарина гуфти як хел одамо. Худтон бинед баҳо чен. Мана суратгира казмаш буда нишон метиҳам. Мана худтон бинед 4x телефон пеш меора. Нархш 6900 рубл. Если что, доставка драни Москва, любой метро, доставка ҳама шаҳр областҳои Россия ва доставка ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон ҳаст. Рақамо дар булои экран шумо метавонед ки заказ кунед.